Омори расмии гирифторони сироятёбӣ ба коронавирус дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро раиси ин ноҳия Зафарбек Давлатзода расман эълон намуд. Аз рӯи гуфти раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҳоло 21 нафар сокинони ин минтақа дар беморхона бистарӣ мебошанд ва мавриди табобат қарор доранд. Ин гурӯҳ ба бемории сироятии COVID-19 ва илтиҳоби шадиди шуш сироят ёфтаанд. 32 нафари дигар дар хона табобат мегиранд. Дар ин бора ҳангоми нишасти матбуотӣ Зафарбек Давлатзода ба хабарнигорон иттилоъ дод. COVID-19 дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров имрӯз дар умум 32 нафар дар хонаҳо хорафтиянд, алоқамандон 160 нафар ва бистарӣ 21 нафар, аз ин 11 нафар дар ваи шаҳри касали сирояти шаҳри беморхона ва мондагишон дар беморхонаи маркази ноҳияи ҷамоати Ҳайдар Усмонов рақами 3 хорафтем. Мо ситоди кории ноҳиявӣ ҳаррӯза корбарӣ мекунем, зери назорат гирифтагӣ ҳама. Пешина фавтнокӣ умумӣ кам шудааст. Айни замон чӣ тавре ки маълумот додам, 21 нафаре ки бистарӣ мебошад, ҳамашон ҳолатшон хуб, тобат беҳбудиро рафту ман шахсан худам ҳамарӯза аз аҳволшон бохабар мешавам. Фавтнокӣ умумӣ нисбати солҳои гузашта кам шуд. Субҳи имрӯз санаи 14 июл нишасти матбуотии раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо иштироки хабарнигорони кишвар баргузор гардид. Дар он наздик 50 масъала аз ҷониби хабарнигорон ба раиси ноҳия пешниҳод ва посух гирифта шуд. Масъалаҳои эпидемиологӣ дар сатҳи ноҳияро гурӯҳи хабарнигорон мавриди таҳлил қарор доданд. Раиси ноҳия гуфт, вазъият вобаста ба коронавирус нисбатан идорашаванда мебошад ва то имрӯз расман ҳолати фавт аз ин беморӣ ба қайд гирифта нашудааст. Инчунин барои саривақт пешгирӣ намудани он ваксинатсияи аҳолӣ дар ноҳия оғоз гардидааст. Имрӯз якум марҳила аввалан сохтори худи соҳаи тандурустӣ дар баргирӣ буд, ки ин 97% кормандони соҳаи тандурустӣ пурра бо ваксина фаро гирифта шудааст. Дуюм марҳила баъди ворид гаштани баъзе сохторҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ низ ваксина гузаронда шуд. Дар вақти ворид гаштан ҳамин ҳафта дар назар аст пурра ваксинагузаронии шахсони аввалан аз 60 боло ва бемориҳои ҳамрадиф дошта ва инчунин марҳила ба марҳила тамоми сохторҳо фаро гирифта мешаванд. Фоизи аввалӣ мо пурра вақте ки ворид мегардад, мо марҳила ба марҳила мо фоизе ки имрӯз дар бар гирифтан ваксинакунонии соҳаи тандурустӣ 97% кормандони соҳаи тандурустӣ пурра фаро гирифтанд ваксинакатӣ. Масъалаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бошад 37% гирифта шуд, лекин мо баъди ворид гаштани ваксина ҳамин ҳафта дар назар аст марҳила ба марҳила аввал аз 60 боло ва бемориҳои ҳамрадиф дошта фаро гирифта мешавад ва дигар сохторҳо шахсоне ки звенои аввал меистанд марҳила ба марҳила ҳама фаро гирифта мешавад. Яке аз масъалаҳои баҳсбарангези нишасти матбуотии раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ин танқисии оби нӯшокии сокинони баъзе аз минтақаҳои ноҳия ба ҳисоб мерафт. Зеро суоли мазкур то 3 маротиба аз ҷониби журналистон ба раиси ноҳия пешниҳод карда шуд. Масалан, як гурӯҳ сокинони минтақаи Ғозиён аз набудани оби нӯшокӣ ба хабарнигор шикоят кардааст. Зафарбек Давлатзода ба ин суол посух гуфт. Аҳолӣ бо оби нӯшокӣ 21521 нафар одамон таъмин 82%. Дар ҳақиқат рӯи маълумоте ки ман пешниҳод шудааст, мо чанд кӯчаҳо мо ҳам муроҷиат кардагӣ, мо нақшао гирифтагӣ, нақши шашмоҳа мана нӯҳмоҳа ки мо дастгирӣ мекунем, аз ҳисоби ҳам маблағи буҷети ноҳия, ҳам бо воситаи саховатмандон, соҳибкорон мо ин масъаларо корбарӣ мекунем, дастгирӣ мекунем. Сатҳи ҷинояткорӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нигаронкунанда буда, шумораи он нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд ба қайд гирифта шудааст. Раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Зафарбек Давлатзода аз он нигаронӣ намуд, ки ҳарчанд корҳои тарғиботӣ оид ба пешгирӣ намудани ҷиноятсодиркуниҳо гузаронда мешавад, вале новобаста аз ин рақами содиркардаи ҷиноятҳо аз ҷониби сокинон ташвишовар аст. Вай гуфт, давоми 6 моҳи охир дар ноҳия 353 адад ҷиноят содир шудааст, ки ин дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 69 адад зиёд мебошад. Аз шумораи умумӣ 11 ҳолати ҷиноятро ноболиғон содир кардаанд. Онҳо бештар ба ҷинояти дуздиву авбошӣ даст задаанд. Имсол аз ҳисоби тағйирёбии иқлим Тамоми зардолузори вилояти Суғд хеле талафоти ҷиддӣ дид, аз ҷумла масалан ин бештари зардолузор дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мавҷуд аст. Чанд фоиз содироти зардолу нисбат ба гузашта кам шуд ва чӣ қадар ҳосил ба даст овард? Зардолу зор дарахт ҳисоби омадани ҳавои сардӣ зарар дид ва умуман деҳқонон зиёда аз 50 миллион сомонӣ зарар карда шуд. 13 ҳазор тонн зардолу нашуд дар ноҳия. Яке аз масъалаҳои пурбаҳси нишасти матбуотии раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ин муноқишаҳои марзӣ ва таъсири муносибат байни миллати тоҷику қирғизҳо буд. Раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Зафарбек Давлатзода таъкид намуд, ки хисороти муноқишаҳои сарҳадӣ дар моҳи апрел беш аз 57 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. Мақомоти иҷроия баҳри саривақт ҳал намудани мушкилот бо мақомоти кишвари ҳамсоя ҳамарӯза корбарӣ доранд ва ҳоло вазъи марз дар минтақаи ноҳия ором мебошад. Ҷумҳурии Қирғизистон гузаштани шаҳрвандони Қирғизистон ба Тоҷикистон манъ шудагӣ. Я аллакай чи гувоҳӣ метиҳад, ки шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам тарафи Қирғизистонро намегузаранд. Ина ҳама медонанд. Сабабҳо мебошад. Инҷа масъалаи гузаштан бошад, хеле мумкин муваққатан оянда мо хона нахару ҳамсоя харафтагӣ. Я ҳама масъалаҳо ҳал шаванда, ҳал шуда меравад оянда. Дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарзи музди маош ба ҷуз аз идораи беҳдошти замин вуҷуд надорад. Ин идора дар назди кормандонаш беш аз 74 миллион қарз дорад, аммо дигар шӯъбаву бахшҳои буҷетӣ дар назди корманд аз ҳисоби музди маош қарздор нест. Раиси ноҳия таъкид мекунад, ки қарзи мавҷуда дар ҳафтаҳои наздик рӯйпӯш хоҳад шуд. Вазъи мунфаршкунии роҳҳои ноҳия дар кадом самт қарор дорад ва то инҷо чӣ қадар роҳҳо мунфарш карда шуд? Масъалаи мунфаршкунии кӯчаҳо мо дар ноҳия аз ҳисоби ҳама манбаъҳо 24 километр имрӯз ба нақша гирифта шудааст ва то 1 июли соли ҷорӣ зиёда аз 23 километр таъмири асосӣ мунфаршкунӣ карда шуд ва мо нақша дорем, ки то ҷашни истиқлолияти давлатӣ боз 15 километр асфалт кунем, 40 километр ба ҳамин теъдода барорем. Дар нишасти матбуотии раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров наздик 50 масъала мавриди гуфтушунид ва таҳлил қарор гирифт. Хабарнигорон аз муваффақият ва камбудиҳо сухан карданд. Раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Зафарбек Давлатзода аз ҳалли мушкилоти сокинон, иҷрои вазифагузориҳо ва корбарии он гуфт. Гузориши Мафнашкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии «Хабар».